استحصالات قنديل برودكشن. Yo, two boys. Yokin, fit, Raise. Бароити рӯза шаб кардым ба ёдат боша ма ту да гап мебофам ту барқастам биҷин қоша ба номи ту сар кардым ахир шаба ки малум фақат хости сӯзонди ма бикирам бас азоб буд мара хурдак ма гуфтам маст мекунам нашидаку ду даруфтак хиёли таво мегум гапам нимишти да бас бидови дидам шаш қатор айхамам доди ма да бас бид зора кадама бидавам амиқама бизанам чӣ гапо айти шинавам халос айти кай мешам ба ҷо наша вақте дидим гӯё гули пашмурдаем пирихорам ки ти чиндим ай ма ту чӣ надидӣ чиро орзу мекардӣ ай ма ту ба ҷо наки гуфтам амитам нақидӣ ошиқи сархир нагу намезебад гӯё гапам торики шаби сиё бо интизори хатам мегуфти дӯсташ медорум дар рӯи хидам не мегуфтум дӯст медорум дар рӯд ҳазор бор да як рӯз ман нафаҳмидим дунёра ман нафаҳмидим ишқа ман дарди хидмат ки да бугум намефаҳма ҳичка мегуфти дӯсташ медорум дар рӯи хидам не мегуфтум дӯст медорум дар рӯд ҳазор бор да як рӯз ман нафаҳмидим дунёра ман нафаҳмидим ишқа ман дарди хидмат ки да бугум намефаҳма ҳичка мағзи сарма об кардым ба иншои ту ма шои ту шида натонистум мушои ту мағзи сарма об кардым рехтум рӯи дафтар ма обурума резондум ай пишти як духтару мара ошиқи девона кард ба киштишқа ба худ роҳати дунё ба ма рӯзи сиёхиш кард ӯ мара ошиқи девона кард гум шидай пешим ягон ҷо номи ӯро мефаҳмам ма меравишим ки ҷое боши фаҳмӣ гар ту ҳами гапома биё ту хорум накун охирам кун ба ҷонум ма дига чӣ бугум оичи намоно гуфта шоирам ту будӣ ву ишқи ту дарди дашкои рехтам шоидум дили сӯхтаму иқаре пои хондагим бузурги маштолай тоқат дорум ба ишқи аттим ту нагу ки ход камтаракам дӯстум намедоштӣ ту нагу ки ма қаҳрӣ мекардиму мекардоштӣ мегуфти дӯсташ медорум дар рӯи хидам не мегуфтум дӯст медорум дар рӯд ҳазор бор да як рӯз ман нафаҳмидим дунёра ман нафаҳмидим ишқа ма дарди дил ма ки да бугум намефаҳма ҳичка мегуфти дӯсташ медорум дар рӯи хидам не мегуфтум дӯст медорум дар рӯд ҳазор бор да як рӯз ман нафаҳмидим дунёра ман нафаҳмидим ишқа ма дарди хидмат ки да бугум намефаҳма ҳичка мегуфти дӯсташ медорум дар рӯи хидам не мегуфтум дӯст медорум дар рӯд ҳазор бор да як рӯз ман нафаҳмидим дунёра ман нафаҳмидим ишқа ма дарди хидмат ки да бугум намефаҳма ҳичка мегуфти дӯсташ медорум